Ассалому алейкум тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Ҳамеқа вақт канали мо ва видео набуд, чунки ягон чизи интересне набуд. Расиёва медонитон ҳар рӯза мо як ранг мегузарад. Манам ҳозир уже Тоҷикистон ба омадем. 2-3 рӯз шуд хона монда. Боду ҳавои тозе нафас кашида гаштем рӯи ҳавлинда. Манам мехел паррандаҳои овозаш, табиата овозаш ки мана инҷа давай кукушка ме чизе мегӯд номаша. Ҳар рӯз шишта меҷава куку мекунад. ин олча гилос ҳамахел пухтаст 2 рӯз ба. А так мо омдагинда вай буд кавуд буд. Мана калон калон. Ин тарафаш ҳам то обычный олча. Ин тарафаш олча гелос. Ин может шматомад майда немдуса бошад, а так калон калон. Мана по сравнению обычный олча. Мана им хел да калониш. Ин гелос бой. Имсол ҳам 16 май андомдим. Неки ҳаво вообще паст буд. Ганда хунук буд. 17-18-19 май вообще хунук шуд. Имсол ҳаво паст. Мо вайсол омдагинда ҳама гелосоям уже пухтаги буд. Ҳозир гелосо мана хел ако ранг овард. Мо омдагинда вообще 4 рӯз пеш кавуд буд. Ако ранг овард. Не, хочу собирать. А зачем тут ведро? Не знаю, вот эти травки надо собирать. Ин гелос. Уже пойнашанге ҳамаша иҳо канда калкиде хӯрдаги. Инҷа мо алаф кандашим. Рӯи ҳавли барои фақат алаф пур шудаги. Мана инҷа алафша кандим. Хур. Олча бен туруш будааст. Олча туруш будааст. Мана ин шоли алафаша кандагине. Вай Амир. Привет. Онҷа алафаша кандаги. Мана инҷа кандагине. Ҳоли акнун меканем. Бегонива меканем, чунки инҷа офтоб. Амир. Агар отоям нишон диҳам. Ҷаҷизе ҳай. Мана инҷа болгар, помидор, болгар, кабути, почизе ҳай. Картошка, бодринг, дальше гандум. Поин ток, анор. Анора нисфаша хунук задаги мана. Ҳоли поинтар равам бо нишон метиҳам. Инҷа дем токай. Ангро акун гулкадагида. Мана хел. Ангро горачаш. Мана хел. Гапҳо тамошобинон. Имрӯз акун ҳаво нақш шуд. Мана инҷа райҳоно дастам вай олча канда меҳова. Ҳа? Бо нақалте? Ҳозир тут бамерим.